Салом арз мекунам ба шумо, дӯстони ниҳоят олиқадр, ва хостам инҷо шеъреро аз шоир Бузургмеҳри Баҳодур баҳратон қироат карда бошам. Тоҷике, тоҷик, имоми кӯҳҳо, тоҷике, тоҷик, имоми кӯҳҳо, дар кафи дастат зимоми кӯҳҳо. То ба кай сарсудаю сарафканӣ, сарфарозӣ кун ба номи кӯҳҳо. Дар дифои меҳанат истода бош бо марому бо низоми кӯҳҳо. Дар дифои меҳанат истода бош бо марому бо низоми кӯҳҳо. Сарҳади мо кӯҳи Ворух асту бас, зан дирафшатро ба боми кӯҳҳо. Вақти номус аст, то ки афканӣ чоҳканҳоро ба доми кӯҳҳо. Санг зан ту бар сари манқуртҳо, дур андоз аз мақоми кӯҳҳо. Рудҳоеро басо сарчашмаи обрӯи ту ба ҷоми кӯҳҳо. Кӯҳ аслан рамзу рози тоҷик аст, мо ҳама аслан давоми кӯҳҳо. Бо хуруш ояд сухан андар лабам, шеър бояд бо каломи кӯҳҳо. Ман қиёматро бихоҳам, эй хамӯш, дар намоишмон қиёми кӯҳҳо. Хез аз ҷоят ба номи кӯҳҳо, тоҷике, тоҷик, имоми кӯҳҳо, тоҷике, тоҷик, имоми кӯҳҳо.